як писарбачаи 10 сола ки дар аробачаи майл менишинад, поиҳояш кор намекунад модарзод, вақте бо ҳама суҳбат мекардам, ба ман роҳ оварда гуфтанд: бобоҷон, ман дар гӯши шумо як гап дорам. ман фикр кардам ки мумкин мураббиён ё касе азият дода. ман хам шудам, гӯшама наздик овардам. огӯш карда дар гӯшам чӣ мегӯяд? бобоҷон, шабҳо поҳоям дард мекунад, манро ба як ҷо фирист ки табобат кунам. ман чӣ ҷавоб диҳам? ман ҷавоб диҳам ки писари азиз, дигар ин касалику тавлод шаванда нест. чӣ гӯям? чӣ ҷавоб диҳам? ин як буду не, ҳазор